дастгиршон кунанд ё ин ки дар вақте ки дар хонашон зиндагӣ доранд шурӯъ карда аз 5 марти соли 2025 ин хабарҳоро мо аз пеши худмон намебофем. бародари азиз, информатсия набуд, ба ҳамин хотир морам нагуфтем ин чиз. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар як мавзӯи нав суҳбат мекунем ва баъдан комментарияҳои шуморо мехонем. бо диққат гӯш кунем, лайкмониро фаромӯш накунем. милитсияи Федератсияи Русия ҳаққи озодона ворид шудан ба манзили муҳоҷиронро пайдо мекунад. гап сари ворид шудан ба манзили муҳоҷироне меравад, ки таҳти низоми ихроҷ қарор доранд. дар доираи назорати давлатӣ аз болои муҳоҷироне ки таҳти низоми ихроҷ қарор доранд, кормандони милитсия ҳақ доранд ба манзил ва дигар биноҳое ки дар он чунин хориҷиён воқеан зиндагӣ мекунанд дастрасӣ пайдо мекунанд. меъёрҳои дахлдор дар қонун сабт шуданд ва аз 5 март эътибор пайдо мекунанд. аз 5 марти соли 2025 ин қонун қувваи қонунии худро пайдо мекунад ва нафарҳое ки зери таҳти назорати Федератсияи Русия мебошанд, ягон қонуншиканиҳо кардагиянд ё бедокумент кору фаъолияти зиндагонӣ кардагиянд, бояд ки аз Федератсияи Русия депортатсия шаванд, вале аз Россия берун баромадагӣ нестану боз ҳам дар он ҷо қарор мегиранд. аз инҷа пас милитсияи Федератсияи Русия ҳақ ва ҳуқуқе пайдо мекунад ки дар вақти кору фаъолият карданашон, мисол ба корхонаҳошон рафта будроянд, дастгиршон кунанд, ё ин ки дар вақте ки дар хонашон зиндагӣ доранд, баъд аз соатҳои корӣ ҳастай, мисол ҳақ ва ҳуқуқ пайдо мекунанд ки ба манзили истиқоматишон даромада дастгиршон мекунанд. дар Федератсияи Русия аз 5 март низоми муҳоҷират барои ихроҷи хориҷиён ё афроди бешаҳрванд, ки дар ин кишвар ғайриқонунӣ қарор доранд ва ё қонуншиканӣ карданд, эътибор пайдо мекунад. барои онҳо ҳуқуқу озодиҳои муайян маҳдуд карда шуда, нисбати онҳо чораҳои назорати давлатии федералӣ дар соҳаи муҳоҷират низ татбиқ карда мешавад. чӣ хеле ки мо гуфтем, дар ин кишвар ғайриқонунӣ қарор доштани муҳоҷирон ё ғайриқонунӣ кору фаъолият кардан ё қонуншиканиҳо карданашон метавонанд ки ҳақ ва ҳуқуқи милитсияро нисбати анъанаи шаҳрвандони хориҷӣ зиёдтар кунанд. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон хоҳем ки сафар кунед, агар документам надошта бошед, ҳамин бародаро метавонанд ки шуморо бигзаронанд. номерошон мебироянд, занг занед, қатъишон ҳатман аз номи мо суҳбат кунед, кортона буд мекунанд. водии Гургон нависонда. салом Сорбон. патентам мон ҳамамон медонем чанд сумай. то 3 апрел продлени дароз шуд меган. мефаҳмонди раҳмат. продлени чиро дар назар дорӣ? мақсад ки дароз шуда муҳлат шава. ҳамро бинависон ва мо дар бораш информатсия пайдо ки кардем гап мезанем. ва оиди мелонисани нархи навои патент мо барои нафарҳое кардем ки маълумот надоштанд. Султонов нависонда. ассалому алайкум ака. ягон хабари хуш мегӯед ягон бор. ин хабарҳоро мо аз пеши худмон намебофем. бародари азиз, ҳар чизе ки офитсиалӣ нашр мешавад, мо дар бораи ҳаму гап мезанем баъдан. Шариф нависонда. ассалому алайкум. ҳамин ай чандсола ба чандсолагиро ба хизмат мебаранд. ждат мекунам акаҷон. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон сину соли даъватшавӣ ба хизмата аз 18-солагӣ то 27 муқаррар кардагӣ. баъд дар ҳамин комментарияҳо чандин нафарҳо номи шаҳрҳоеро нависонданд ки мо дар спискаи нархномаи патент ҳамун нархҳоро нагуфтем, яъне ки шаҳрҳоро номбар накардем. бародари азиз, ҳамун спискае ки пешкаши мардум гардид, дар ҳамунҷа чӣ шаҳре ки муқаррар шидагӣ буд, мо ҳамуша пешкаш гардонидем. кадом шаҳрҳоеро ки мо нагуфтем нархномаи патентша, мумкин дар уҷа информатсия набуд, ба ҳамин хотир морам нагуфтем ин чиз. Акбарова нависонда. ассалому алайкум. дар бораи Корея ҳам маълумот медодем. визаи меҳнатӣ ба роҳ мондан ва нархи визаи меҳнатӣ чанд сум, раҳмати калон. ва нархи визаро мо гуфта наметонем, яъне ки гуфта шидагӣ нестае ки пул меспорем шумо барои виза гирифтан. касое ки ба Корея мехоҳанд сафар бикунанд, шуғли аҳолӣ мерен дар уҷа, мисол поток карда равон мекунанд. ҳозирашда нафарҳое ки спеси сваршикӣ доранд, ҳамин нафарҳо метавонанд рафта муроҷиат кунанд. ҷои кор, музди маош, ҷои хоб, ана ҳамин тайёр кардани ҳуҷҷатҳо ҳамаш аз ҷониби корфармо мешавад, яъне ҳамун ширкате ки шуморо ба кор таъмин мекунад. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат меган сар шид. не, сар нашида, аз 1 апрел сар мешавад. али нависонда. ассалому алайкум бародари аҳли ислом. патента соли 2024 гирифтам.
ҳар моҳ 7500 месупорам. сроки патент то моҳи марти 2025. чанд сум бояд супорам? 7500 ё 8900. нархномаи патент иваз кишид, шумо тибқи ҳамин нархномаи нав пула пардохт кардан мегиред. Ашуров нависонда. Ассалому алайкум. Сози ака, меган сроки бедокументора ай 5 феврал ба 25 январ кардиян ҳақиқат дора? Не, ҳеҷ чиз ҳақиқат надора. яъне ки чорни спискара дар назар дорем ки нафарое ки дар чорни списка буданд то 5 феврал муҳлат доштанд ки мушкилиҳои худшона бартараф кунанд ва номшон аз иҷа нест карда шавад. ин муҳлаташ продлит нашидай ва чӣ хеле ки буд ҳам хеле мақсад камам шидагӣ нестай, зиёдам шидагӣ нестай ҳозира шуда. информатсияҳои нав кишид мо ҳатман видео мекунем. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.